салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯчониён қарор дорем ва шумо нархнавоҳои ҳамаи намуд лилонҳо, ҳамаи намуд разми рӯшхатӣ, газон барои стадион ва масолиҳи сохтмонӣ, гипсакардон, профил барои гипсакардон, шпакловка, декоративни шуба, дождик, стекловат, грунтовка, водоэмулсия, зардиворҳои гулдор, фалга, пенопласт ва дигар чизҳои масолихи сохтмонӣ гап мезанем. дӯстони азиз, видеоро то охирша тамоша кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шаведу я лайк хати дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, бисёр нархнамаҳоро мепурсед, бисёраш дар канал ҳаста. агар наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай аллоҳ баракат, ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. Ина шака завод Utex основа резина основа. Нархиш 85 сомон, 1 метраш бараш 1 километра. Бо мо ай намуду дорем, намудои 2 метраш ҳастай, 2 метраш, 3 метраш бараш, 4 метраш ҳастай. Дуюмгиш заводи идеал ака, талчинаш 0.5 мм. И сифатои беҳтарин ай ҳама нақшан. Ина метраш 125 сомон ака. нархиш вайш як уже ай ҳисоби талчинаш нархиш фарқ мекунад. Ба ҳастай заводи текстура ака. Шумо ки гуфтем ака 4-5 завод таки ҳамкорӣ дорем ака. Заводи текстура ира основаш таш намад дора ака. Болош пеха основа ака метри 55 сомон нархиш. Бо ҳастай неҷа дорем ака намудои 1 километра. Я талшинаш 2 мм, ана ира 2 мм талшинаш. Ҳар душ я заводан ира нархиш ака 50 сомон метраш. Инем ё ишам ҳамун нархи 50 сом. Ана то нинҷара ё 55 сомон дохил мешаванд. Уже ё 2 мм талшинашон. Бо далши ҳастай нинҷа дака намудои ҳами заводи идеал ака талшинаш 3 мм. Материало. Уже резини основа меша. Я метраш 90 сомон ака. Светош чанд намуд ҳастай. Бо иҷа дорем намудои 2 метра ака. Ин ёш намудои 2 метра ака. Ё заводи текстура. Бренди Аванта меган ака. Ё метрошон 68 сомон. Дига светошам ҳастай. Баъд ҳастан талшини ё 0.2 мм. Ҳастай талшини 5 мм. Ирам заводи ҳаму Гранада Аванта меган, Петергоф брендиш. И метраш 95 сомон ака. Ба ҳастан намудои резини. Чиқари гуфтам 1 километроша нишонди. Ини ай ҳама қимат лилони ма 160 сомон метраш. Бараш 2 ака ёра. Ё талшинаш талшинаш 5 мм ай бараш 2 ака. Уже 2 квадрат чисо мешава. Ин ёш ака 115 сомон метрошон. ин намудое ки ака 15 сол срок служб дора. Тёплый пол разрешение додагиашон. Ранги болошо намерава. Ин намудои резиниша дури овдан партои чӣ надора. Вайрон намеша, бу намекунад. Ё ҳамаш 115 сомони нархошон ака. Ба ҳастай қиматош ҳам 2 метра ҳам сифатои нағзиш. Ин материал ҳастай ака 130 сомон нархиш. Уже и 4 мм талшинаш. Ана ин намудаш ҳастай и заводи идеал ака. И талшинаш 4 мм ина ки основаш ба қувватай. Я метраш 170 сомон ака. Ба инҷа да дорем 2 метро ака. Ё 2 метра сар. 2 метра. 2 метра. Чандташ яхела боша ҳамун таъхир газан. Ини материало ҳамаш сифатошон яхелай, ҳам 2 мм талшинаш. Нархошон 85 сомон. Бо ҳастай истеҳсоли Ӯзбекистон Ташкент. Ин материало ҳастанд. Талшинаш 3 мм. Нархиш 88 сомон. Баъд ҳастанд намудои резине ки нишон дода будем, заводи Utex идеал. Ин намудо 2 метрош ай 135 сомон сар мешавад то 180 сомон ҳастай. Намудош. Ин намудош ай ҳама қиматаш 180 сомон метраш. Талшинаш 4 мм. Защитное слоиш ғавсай, верхний слоиш. Ай ҳисобем ғавс доданаш нархиш камтар фарқ мекунад ай дигарош. И барои чӣ? Ана и барои детский комната. Ин резини основа материал 135 сомон нархиш. Бо ҳастай намудои 3 метра.
3 метра. Ина 3 метра. نه یا 3 метра. Я нархош як хеле. اینجا نرخشو یکم استودگیش 95 سومونه، دویمگیش 100 سومونه، سوم استودگیش 120 سومون، چهارم استودگیش 140 سومون، دیگه‌اش 170 سومونی. یعنی آخرونگی گلدورشم 140 سومونه. یا ماتریالوشون فرق میکنه. او 3 متروش گفتم. 3 метра. بعد نه یوشم 3 метра. یوشم فرق میکنه нархош. اینجا همش نرخش فرق میکنه که ایهو یکم سرشیدگی یعنی یکم سرشیدگی هم تا تو انمو سیاه که یا متروشون Ина сиёҳа. 170 сомонӣ. Анаи сиёҳ 200 сомон ай метраш. У параги шака 230 сомон метраш. Яъне клетка пара шайку наиш. Ана у далши усумдагиошам 170 сомонӣ. Ё 3 метра буд. Баршон сеака. Бо ҳастай бараш севунӣ мака. Ана бологиё ҳама севунӣ ма. Ай ҳама бологиёш. Бо севунӣ. Якм истудагиш 165 сомон. Таршинаш чандай? Таршинаш 0.5 мм. Ана Ана дуюмгиш 125 сомон метраш. талшинаш? Талшинаш у 4 мм. Уже наи сеюм, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум, ҳаштум ё талшиношон 2 мм. Инди ти тарафгиш 3 мм. Ё 115 сомон метрашон. Ва далши ҳастай оно сафед қатину арихи паравдагиш у ҳардуш метрашон 165 сомонӣ. Дигааш 210 сомон метрашон резинови асно. У тарафшам. У тараф 210 сомон ҳамаш материал резинови асно вока. Ва дорем 4 метра ини материалу ҳастан ака. Не материалу ҳастан 4 метра. Талшина 2 мм. Нархиш 145 сомон. Бо ҳастай ҳамин намудо 4 метра. Баъд ҳаста 4 метра резинови материал заводи идеал. Талшинаш 3 мм, нархиш 240 сомон 1 метраш. Ё сифатое ки бо 15 сол срок служби доранд. Тёпли пол ҳама чи талшина мегардини ҳама чиз гуфтагия. Заводи российский. Баъд ҳастай истеҳсоли Ӯзбекистон. Талшина 3 мм. Ира нархиш 150 сомон метраш. Ва ҳастай 5 мм российский. Ира нархиш 165 сомон 1 метраш. Баъд ҳастанд ин материалои 5 мм резинови основа ёже 300 сомон мешавад нархшон ака. Ҳастай 145 сомон российский 2 мм талшина. Бо иҷода дорем ай ҳама намуди арзонаш 4 метра. Не материал ҳастай 4 метра. Ёра талшинашон 1.8 мм. Нархшон 120 сомон. Барош 4. Уже ҳам 4 квадраташ 120 сомон меқалтада нархиш. Арзонош шамоя? Арзони ҳастай ҳамина 2 метраш ҳастай метри 60 сомон. 60 сомон. Ба айни тари газон искусствени дорем барои стадион площадка. Як квадраташ 115 сомон. Бо дорем айда алафш майдатар, ира алафш баландиш 4 см. Бренди FIFA барои ҷои площадкаи футбол. Ина намуди пастараш ҳастай барои ягон украшени квадратиш 110 сомон. И ози чанд дуяй барош. Нархи як квадратиш 115 сомон. Бо ҳастай 110 сомона. Алафш пастар. Квадратиш фурӯхта мешавад. Ани намуду ҳастанд истеҳсоли Ӯзбекистон барошон дуяй. Талшинашон 3 мм. Я нархушон 68 сомон метрошон. Чанд намуд дорем? Намудои детский, намудои парламент. Бародар намуду барои залои спортивни. Сол барои залои качатсава чи ҳастай. Талшинаш 4 мм. Ира 1 метраш бараш 1.55, 1 метраш 200 сомон места. 200 сомон. Бо ай нархҳои гуфтагӣ кам арзон мешаванд. Бисёртар гирад. Квадрата нигоҳ мекунед чанд мегирад. Хулоса ки ҳамин нархи саршавандаи мо аз 50 сомон аз 1 километра сар мешавад то аз ҳама баландтаринаш 4 метра нархаш 300 сомон аст.
ҳая бародаро тамошо кунед суроғаи мо бозори кушониён даромадгоҳи рақами 4 шашум блок ҳаминҷа магазини калонтарин оптин якумда аст метавонед омада боз намудҳои зиёд дорем ина дӯстони азиз якамда раҳмати калон хушрӯ када фаҳмонда ҳамаша бисёр вақтша гирифтем инами номер дӯстони азиз якамай агар лилони заказ кардани боша инами номерда занг мезанед дӯстони азиз ана ё ина дар бро ина ям камака гап занед чия Травентин. ина мда гап занед Травентин. Фруш 130 сомон сател 20 килограмм. 20 кило сател. Устошам ҳастай. Устои наз. давай дар кул боша ана ё чия Ё травентин сателошам. сатило шума немҷа будогиёша неми сатило О. 10 кило шама се хеле Не, ами фақат ама 20 кило. дожди коши Дожди кошам 20 килоган. Амаш. ём ҳамон нарха я Амаш я нархан. ина дӯстони азиз аи магазин камтару маълумоти гирифтем деки ҷада усто ҳам ҳаст гуфт инами номерда занг мезани агар дар кор боша Тифса кардан яки 20 ба 2.5 0.8 як донаш 43 квадратай 41 сомонӣ профил як донаш 0.28 11.5 сомон 0.3 12 сомон 0.32 12.5 сомон 0.33 13.5 сомон ё шпаклёвка нами якумги профлюкс шпаклёвка астай 25 килош 15 квадрат мегира 28 сомони як қопчаш мегамикс ай узбекистон мебия 20 кило 15 квадрат мегира 12 квадрат мегира 42 сомон иш роял клей кафелай 3.5 квадрат мегира 25 сомон вада эмулсия и барои дарони хона 22.5 кило 260 сомон иш сиё грунтовка аэросия мебия вгт фирмаи вгт 145 сомон ино грунтовка иш огнеобиёзаштаи барои девор барои чиз 120 сомон 10 литраш ина и зардевориҳои гулдор вобастаи чиай паҳмиш ай 5.5 сомон сар мешавад то 12 сомон и фалгор размери 2 миллиметраш 2 сомону 20 дирам 6 ҳастай 2 сомону 90 дирам 5 ҳастай 4 сомону 20 дирам 1 метраш паҳмиш як ба як мешавад стекловат и 15 квадратай 135 сомон пенопласт 2 квадраташ талшинаи 3 15 сомон талшинаи 4 17 сомон талшинаи 5 21 сомон инами чӣ и чиз шуба декоративни шуба як сатилаш 120 сомон 10 квадрат мегира як сатил чанд кило 20 кило и травентин ирам 120 сомонай 10 квадрат мегира аҳмад зардивораи патолог и чӣ хелаи нархаш як пачкаш 35 сомонай 2 квадратай як пачкаш 2 квадратай 35 сомон ано уголок плинтусо 2 метра як донаш 2 метр сомон 2 метр як донаш 8 сомон ина лайн пласт ина дӯстони иҷода бисёр чизҳоро сёмка карда наметонем вақтмон намераса инами номерда занг занед навори имрӯзаи мо ҳамин чизҳо буд дӯстони азиз нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт ай мо ҳаракат ай аллоҳ баракат ай шумо бошед якта лайк дӯстони азиз
саломат бошед.